ассалому алайкум дӯстони гиромӣ. боз як хонаи фурӯшӣ дар маҳаллаи чалчали шаҳри норак. масоати хона 12 сотиқ. хона дар як ҷойи зебо дар лаби дарё. метавонед дар ин тарафаш як истироҳатгоҳ бунёд кунед. марҳамат, тамошо кунед дӯстон. хона дар назди роҳи калон. нархи хона 800 000 сомонӣ боз муомила ҳам дорад ва иваз ҳам карда мешавад бо хонаи заминӣ аз наздикиҳои шаҳр. инҷо ҳуҷраи якум меҳмонхона. ин тараф саҳни ҳавлӣ. дар инҷо як калидор ва 3 ҳуҷра. инҷо ҳуҷраи дуюм. инҷо бошад ҳуҷраи сеюм. инҷо ҳуҷраи чорум таъмир надорад. ҳуҷраи калон. дар инҷо бошад ҳаммом. ҳаммом низ бетаъмир аст. бисёр як боду ҳавои тоза. ин тараф хозпастройкаҳо. дар инҷо як бочкаи об. барқу обаш доимо ҳаст. чанд намуд дарахтони мевадиҳанда дорад. ин боға бин, ин роға бин, ин боғи пур аз мевара бин. аллакай меваҳош пухта расиданд. марҳамат дӯстон, рақамҳои соҳиби хона дар болои экран. занг зада маслиҳат кунед.